хониши бадеии романи Замини падарон, қисми дуюм, боби 13. диловар гумон мекард, ки Нусратхоҷа ва Урунов аз баромади ӯ дар маҷлиси дирӯза хафа шуданду акнун бояд, ки ба раис шудани вай муқобил барояд. аммо Нусратхоҷа хафагии худро ҳаргиз маълум кардан намехост. вай пагоҳӣ диловарро ҷеғ зада ба идораи колхоз бурду ба Лутфулло Машрабов калиди сандуқи оҳанинро ба ин кас деҳ гуфта монд. ҳисобчӣ, ки дар сари мизи кориаш саросима нашуда чой менӯшид, сонияе ба рӯи Нусратхоҷа норозиёна нигоҳ карда истоду баъд бо дили нохоҳам аз кисаи яктаи сафедаш калиди дарозро бароварда дод. диловар хомӯш калидро ба дасташ гирифт. моҳру ҳуҷҷатҳо дар сандуқ фаҳмонд Нусратхоҷа, ки чашмонашро гунаҳкорона аз чашми диловар мегурезонд. ман ба Қоруғон меравам. хайр, раисӣ насибат кунад додар. ӯ бо шитоб аз дар баромад. диловар фурсате ба сандуқи оҳанини чиркбастаю сиёҳгашта нигоҳ карда фикр мекард, ки ҳоло чӣ бояд кард. оё сандуқро кушода тафтиш кунад, ки чӣ ҳасту чӣ нест? пулҳои колхоз дар куҷо бошанд? чаро Нусратхоҷа дар ин бора чизе нагуфт? пулҳо дар куҷо? пурсид ӯ аз Машрабов, ки қасдан пуфпуфкунон чой менӯшид. чӣ хел пул? бепарвоёна гуфт ҳисобчӣ. пулҳои колхоз, ҷиддӣ талаб кард раиси нав. ҳа, зуракӣ хандид Машрабов. пул дар бонк мешавад. лекин ба ҳисоби колхози мо дар бонк ҳам пул нест. колхоз аз бонк он қадар қарздор аст, ки ҳисоб надорад. диловар лаби поёнашро ба дандон газида, лаҳзае ба чашмони фурӯнишаставу субсурх хун гирифтаи ҳисобчӣ чашм духта истоду чӣ кор мекунем гуфта пурсид. чӣ мекардем? заҳрхандаe намуд ҳисобчӣ. шумо раис, шумо ҳар чӣ фармоед, мо иҷро мекунем. диловар чизеро ба хотир оварда андеша ронду баъд ба муҳоҷирони навомада барои молу хол харидан пул лозим аст. марҳамат, шумо пулро ёфта ёбед, ман ведомост сохта тақсим карда медиҳам, хунсардона ҷавоб дод Машрабов. диловар фикр кард, ки ба ин марди дамдузди маккор дигар ҳоҷати гап нест ва пас гашта аз дар баромад. дар берун зану марди бисёре ҷамъ шуда мунтазири ӯ буданд. Нусратхоҷа сари роҳ аз болои асп истода ба онҳо эълон карда рафтааст, ки аз ҳамин рӯз эътиборан раиси колхоз диловар аст. шунидем, ки раис шудаӣ, аз идора берун намебароӣ, гуфт Идрис шӯхиомез. не ҳанӯз, хайролуд ҷавоб дод диловар. барои чӣ не будааст? ин дафъа ҷиддӣ пурсид Идрис. барои он ки раисро бояд колхозчиён интихоб кунанд, гуфт диловар. ин гапат маъқул, каме хаёл карда монд Идрис ва баъд ба колхозчиён муроҷиат карда бо овози баланд гуфт. ҳар кас муқобили раис шудани диловар бошад, даст бардорад. ҳама аз ин хел овозмонӣ дар ҳайрат буда ба якдигар нигоҳ мекарданд, вале ғайр аз худи Идрис ҳеҷ кас даст набардошт. гӯсола чапа омад, ку гуфт кадоме аз колхозчиён ва ҳама баробар хандиданд. ҳозир роста мекунем, дилпурона гуфт Идрис ва гӯё хатои худро ислоҳ кард. ҳар кас тарафдори раис шудани диловар бошад, даст бардорад. ин дафъа якум худи Идрис даст бардошта буд ва дигарон ба вай пайравӣ карданд. бо як овоз гуфт Идрис ва барои муборакбодӣ ба диловар даст дароз карда дасти ӯро маҳкам фушурд. колхозчиён хушҳолона чапак заданд. акнун сухан ба раиси нав дода мешавад, эълон кард Идрис ва диловарро пеш гузаронида худашро як қадам ба қафо кашид. офтоб хеле баланд баромада ҳаво аллакай гарм шуда буд. диловар аз ҳаяҷони фавқулода, ки сазовори чунин самимияту боварии колхозчиён гаштааст, арақ бароварда тугмаи болоии гиребони куртаашро
кушод. раҳмат рафиқон, гуфт ӯ аз ҳаяҷони зур каме нафасаш гирифта. ман ба қадри эҳтирому бовари шумо мерасам. вазифаи раисии колхозро ба уҳда мегирам. диловар дар назди халқ даст ба рӯи сина гузошт ва сар поён афканда таъзим карду баъди сонияе бо тамкин гуфт: лекин рафиқон, росташро гӯям, ба ману шумо хеле душвор мешавад, махсусан барои муҳоҷирони навомада, ки ҳанӯз ҳатто сарпаноҳ надоранд. аммо набояд ки мо ноумед шавем. давлат ба колхоз заминҳои нав кушода дод, пундона гандум ва ҷувории тухмӣ, пулу чизи бисёре дод ва боз талаб мекунем. вазифаи мо бузург ва шарафнок аст. мо бояд ки ин водии саросар қамишзору ботлоқзорро ба замини корам ба кони тиллои сафед мубаддал гардонем ва аз худ ба авлодони оянда мероси бебаҳо монда равем, то ки онҳо баъди мо ба ин водии саросар ба гулистон табдил ёфта соҳиб шуда бо ифтихор ин замини падарони мост гӯянд. колхозчиён дуруст офарин гуфта нидо медоданд ва баъд якбора хунашон ҷӯшида чапак заданд. барои ана ҳамин мақсади бузург ҳама душвориҳоро паси сар карда кор мекунем рафиқон, шиёр партофт диловар. колхозчиён ҳама ба хоруш омада даъвати раиси худро бо дили ҷон қабул мекарданд ва ҳар кадом такрор ба такрор кор мекунем, меҳнат мекунем, вахшро гулистон мекунем, мегуфтанд. акнун рафиқон, баъзе корҳои ташкилиро маслиҳат мекунем, гуфт диловар. азбаски ҳоло ба колхоз муҳоҷирони нав омадаанду одам бисёр шуд, мо 2 бригада ташкил мекунем. ба ҳар бригада 20 нафар аъзо мешавад. нисфаш аз деҳқонҳои таҷрибанок ва нисфаш аз муҳоҷирони навомад, то ки пахтакорони каму беш таҷрибанок касби худро ба нав омадагон омӯзонанд. колхозчиён ин таклифи раиси навро низ маъқулу оқилона дониста, идрису амаки мирзохолро сардори бригадаҳо интихоб карданд. аммо дар масъалаи тақсимоти аъзоёни бригадаҳо кашмакаш зур шуда рафт. баъзеҳо гоҳ ба Идрис гузаштан мехостанду гоҳ ба амаки мирзохол. баъзеҳо тамоман намедонистанд ки ба кӣ гузарад. диловар дид ки дар ин ҳол ҳал кардани масъала душвор аст, таклиф намуд ки сардори бригадаҳо худашон одамонро ба маслиҳат тақсим кунанд. бо ҳамин маҷлиси умумии колхозчиён пароканда шуду ҳама калантҳо ба китф ва досту халтаҳо ба даст сӯи саҳро равон шуданд. фақат малика аз дигарон ҷудо шуда ба назди диловар омад. ман ба кадом бригада нависонам? маслиҳат пурсид ӯ, нисфи рӯяшро бо рӯймоли дока пӯшонида. диловар фикр кард ки барои вай бригадаи Идрис беҳтар аст ва ҳамин тавр ҳам гуфт. не, ман дар бригадаи Идрис кор нахоҳам кард, гуфт малика ва дар чашмонаш ашк ҳалқа заду барои он ки раис набинад ба дигар сӯ рӯй тофт. ин хел бошад ба бригадаи амакаи мирзохол гузаред, маслиҳат дод диловар. ӯ пай бурд ки ҳар рӯз ҳамроҳи Идрис будан барои малика душвор аст. дар вай бригада ҳам ягон зан нест, ғамгинона гуфт малика. диловар фаҳмид ки ба зани танҳо аз ҳама мушкилтар ва аз дил гузаронид ки масъалаи занҳоро низ фикр карда ҳал кардан дар кор. ҳама дар колхоз одам, лекин одамҳои будагиро низ дуруст кор намефармоянд. чӣ қадар занҳо аз пагоҳиҳо бегоҳӣ дар хона танҳо менишинанд. диловар дар ҳамин лаҳза адолатро низ ба хотир овард ки ҳар рӯз дар хона монда зиқ мешавад ва шояд аз ҳамин сабаб ба вай инҷиқиҳо мекунад. ҳеҷ гап не, ба шумо шарикҳои бисёр меёбам, хандида ҷавоб дод диловар ба малика. ман боз як талаб доштам, бо ҷуръатона ба сӯи хонаи Идрис як нигоҳ карда арз намуд зан. он ҷо барои ман камтар ноқулай, барои худашон ҳам тангӣ мекунад.
диловар ба нохост чашмаш ба чашмони зан афтода дид, ки чашмони ӯ пури об асту бодока мепӯшонад. маълум, ки зани Идрис рашк мебарад. диловар дар вазъияти мушкил монда андеша меронд, ки ин зани танҳоро ба куҷо кӯчонидан мумкин мешавад. баъд ба хотираш расид, ки янгаи Хайригулро розӣ карда тавонад барои малика ҷойи холии осуда ёфт мешавад. майлаш, ман ягон ҷойи мувофиқро меёбам, ваъда дод диловар. малика чун арӯси нав таъзим карда қафонакӣ рафт. диловар фурсати қомати баланди зебо ва гашти хиромону дилрабои зани ҷавонро тамошо карда, қори Зиёдулло эшонро ба хотир овард. вай эшони баттол чӣ кор карда гашта бошад? аҷаб нест, ки аз қафои ин хел зани нозанин ба вахш кашола шуда ояд. қариби пешин Умархон омад. ӯро Бурҳон Дониёров ва Фадеев махсус фиристода буданд, ки аз диловар хабар гираду ҳамроҳи Нусратхоҷа маҷлиси ҳисоботи интихоботӣ гузаронанд. диловар хандиду «Ако, камтар дер омадед» ва нақл кард, ки пагоҳ чӣ тавр ӯро Нусратхоҷа ҷеғ заду калиди сандуқи оҳанинро супурд. «Ту қабул кардӣ?» бо тааҷҷуб пурсид Умархон. «Бале», гуфт диловар, мӯйлабчаи сиёҳашро сила карда. «Акнун дар колхоз диктатураи пролетариатро ҷорӣ мекунем», ҷиддӣ пурсид агроном. «Не, барои чӣ?» гуфт диловар ба чеҳраи гирифтаи Умархон нигоҳ дохта. «Дар мо демократия. Колхозчиён моро бо як овоз интихоб карданд». «Дуруст», гуфт Умархон боз ҳам бо тааҷҷуб сарҷунбонда. диловар тамоми воқеаи ба интихоботи худаш вобастаро муфассал нақл карда буд, ки Умархон хотирҷамъ шуда хандид. «Ин тавр бошад, хуб шудааст. Аммо минбаъд аз Нусратхоҷаю Урунов ҳушёр бош», ҷиддӣ огоҳонид Умархон. «Онҳо аз дирӯза баромади ту кӣ буданатро нағз фаҳмиданд. Хулоса акнун туро дӯстонат ва ҳам дуруст шинохтанду душманҳоят ҳам». «Медонам, ако», гуфт диловар хаёлолуд. «Ба ҳамааш ақлам мерасад. Уруновро ман ҳатто аз шумо барвақттар мешинохтам». диловар он воқеаи аз тарафи коргарони роҳи оҳан чӣ тавр шарманда карда шудани Уруновро гуфта дода буд, ки Умархон хуб андеша ронда, сипас пурсид: «Чаро то ҳамин вақт инро ба мо нагуфтӣ?» «Ин гап аз рӯзи якуми Уруновро дидан дар дили ман буду, лекин шубҳа мекардам. дирӯз дар маҷлис ҳангоми гап заданаш дастҷунбонию мижазанӣ ва табассуми сохтаашро дида, хуб зеҳн мондаму шубҳаҳоям барҳам хӯрд. Ин ҳамон Урунов аст». «Маълумоти аҷиб», гуфт Умархон барои худ хулосае бароварда. «Инро зудтар ба рафиқ Дониёров расонидан лозим. Он кас ҳам дар хусуси чӣ гуна шахс будани ҷаноби Урунов дар шубҳаанд. баъди ин маълумот шояд аз ҷойҳои даркорӣ справка пурсанд. ин барои донистани он, ки Урунов чӣ тавр шуда ба Тоҷикистони мо омада мондааст, хеле аҳамияти калон дорад». Шояд, ба фикри Умархон розӣ шуд диловар. «Лекин ман ин қадар гумон намекардам». Умархон табассум намуду «Нигоҳ кун, чӣ хел зебо», гуфт. онҳо дар сари замини пахтаи ниҳолҳояш нав дубаргашуда меистоданд. дар рӯи замин сар то сар рахҳои кабуд метофт. агроном сари зону нишаста як ниҳолеро, ки пӯчоқи пӯндонаро ба нуги баргҳояш бардошта меистод, канда гирифту бо мароқ тамошо карда ва шӯхиомез гуфт: «Ин ниҳолча монанди баъзе одамҳои эҳтиёткор дар тобистон ҳам ҷомаашро кашидан намехоҳад. метарсад, ки шамол назанад». диловар низ хандида ниҳолчаро ба дасташ гирифт ва оҳиста ҷомаашро кашидан хост, ки ширти садо дода ниҳолча аз миёнаш шикаст. «Нағз накардӣ, додар», танбеҳ дод агроном ниҳолчаро аз дасти диловар гирифта. ниҳоли пахта чун кӯдаки навзод нозук ва инҷиқ мешавад. чун кӯдак навозишу парвариш мехоҳад, махсусан дар водии Вахш, ки тобистонаш бисёр гарм аст.
шумо ки ба шикастани як ниҳол ин қадар гап задед, гуфт Диловар бо мақсади худро аз ҳиҷолат баровардан. пас ин ниҳолҳои гулиро ягона кардан ҳам намемонед да? Умархон як ба чеҳраи хандида истодаи Диловар нигоҳ карду худаш ҳам андак ҳиҷолат кашид ки дар ҳақиқат ӯро барои як ниҳоли аллакай мурда аз ҳад зиёд сахт танбеҳ дод. Не раис, ягона кардан дар кор, гуфт ӯ аз нав ба рахҳои кабуди замин назар дохта. азбаски дар ин замин нахустин бор чигит мекиштем, ман дар вақташ қасдан мондам ки аз норма каме зиёдтар пундона резанд. ҳоло мебинем ки беҳад ғолиб баромадааст. ҳама чигитҳо бехато сабзидаанд. агар зудтар ягона накунем, ниҳолҳо дуруст намесабзанд. имрӯзу пагоҳ ягона кунед. аз қафояш дарав ҷӯяк кашида об додан лозим. ҳаво тафсида истодааст. ниҳолҳо беобӣ мекашанд. мо дар маҷлис қарор додем ки 2 бригада ташкил мекунем, гуфт Диловар. заминҳоро ҳам ба 2 бригада тақсим карда медиҳем. маъқул, гуфт Умархон ва сардори бригада шудани амаки Мирзохолро шунида ба хотир овард ки вай дирӯз ба Донёров як гапи муҳим гуфтанӣ буд. агроном пурсид ки ҳоло Мирзохол дар куҷост. вайҳо дар он тарафи Қамишзор, бо дастааш ишорат кард Диловар. бо 2-3 каси дигар дар замини навкушода тарбузу харбуза мекоранд. онҳо қатқади ҷӯйчаи пуроб ба назди амаки Мирзохол равона шуданд. боби 14. бурҳон Донёровро Урунов ба хонаи худ ба зиёфат даъват карда буд. ӯ дар кабинети хира равшан ба ин су он су қадам зада фикр мекард ки пагоҳ ба вай чӣ ҷавоб диҳад. нарафтанаш аниқ буд, вале чӣ узр мегӯяд? пагоҳ ӯ ба Сталинобод рафтанӣ буд, вале намехост ки инро Урунов донад. вай аз Урунов пинҳонӣ рафтанӣ буд. ӯ беихтиёр зиёфати фоҷиавии Усмонхӯҷаро ба хотир овард. зимистони соли 1921 вакили мухтори Республикаи Халқии Бухоро дар Душанбе Усмонхӯҷа ки бо авантюристи байналхалқӣ Анварпошо забон як карда буд, ба мақсади бо роҳи осон беяроғ кардани гарнизони аскарони сурх фармондеҳони асосии онро ба зиёфат даъват намуд ва баъд меҳмононро ҳабс карда талабҳои хоинона пешниҳод кард. дар натиҷаи ин номардӣ ва хоинии намояндаи ҳукумат қариб буд тамоми гарнизони Душанбе дар ғафлат монда торумор гардад. нахуд ҳоло Урунов ҳамин ҳилаи Усмонхӯҷаро дар шароити дигар такрор кардан хоҳад, мегуфт худ ба худ Донёров. мақсад аз зиёфат чӣ бошад? котиби райком дар ташвиш буд ки дар бисёр колхозҳо махсусан вақтҳои охир гурӯҳ гурехтани муҳоҷирон ниҳоят авҷ гирифтааст. ҳоло ӯ ба хулосае омада буд ки ҳамаи ин натиҷаи кори бошууронаи раиси комиҷроя Урунов ва одамони вай, натиҷаи тактикаи таҳдиду тарсонидани онҳост. ҳамаи далелҳо ва маълумоти одамони боваринок ҳамин хулосаи Донёровро гаштаю баргашта таъкид мекарданд. котиби райком суханони хеле барвақт гуфтаи Фадеевро ба хотир овард. ман ба одами пок будани Урунов шубҳа дорам. вай ба гумонам бо кимҷхел одамҳои шубҳанок наздикӣ мекунад. Донёров он вақт бо вуҷуди дар дил бо Фадеев ҳамфикр буданаш гуфт ки ману шумо коммунист ҳастем. мо фақат дар асоси гумону шубҳаи шахсии худ ба гап задан ҳақ надорем. аммо имрӯз гап дигар аст. акнун фақат гумону шубҳа не, одамони ба ҳукумати шӯро содиқ воқеаҳо, далелҳо Уруновро фош мекунанд. маълумоти Диловар дар хусуси он ки коргарон чӣ тавр ӯро
троцикчии ашадӣ гуфта аз минбар фароварда буданд, воқеаи дар колхози Октябр рӯй дода, мактубҳои бисёри пуртаҳдиди беимзо, ки дар сандуқи оҳанини худи Дониёров ҷамъ шуда мехобиданд, ва аз ҳама даҳшатовараш гуфтаҳои амаки Мирзохол, ки гӯё дар он тарафи дарьё як қушуни калон ҷамъ шуда истодаасту онҳо ба ишорати Нусратхоҷа маъталанд. Агар Нусратхоҷа ишорате кунад, дар як шаб аз дарьё гузашта тамоми водии вахшро қир мекунанд. Якта одами зинда намемонад. Лекин маслиҳатчиҳои ӯ аз Сталинободу Тошканд ба ин кор ҳанӯз розӣ нестанд. Ин гапҳоро Аброр ба Мирзохол пӯкидааст, мегуфт котиби райком аз тиреза ба берун андешамандона назар дохта. худи Аброр ҳоло дар куҷо бошад? Вай ҷинояткорро дошта суди намунавӣ кардан лозим. Лекин ӯро кӣ медорад? Аз куҷо медорад? Агар вай ба Нусратхоҷаву Урунов шахси сирдону зарур бошад, бо ҳар роҳ эҳтиёт мекунанд. Сардори милитсияи район ҳам одами Урунов. Вай аз афти кор ягон ҷинояткорро дастгир кардан намехоҳад. Он қотиле, ки дар колхози Пахтакор ду трактирчиро дасту по баста мисли гӯсфанд сар бурида рафтанд, то ҳанӯз дар озодӣ гаштаанд. Игор Степанович дуруст гуфта буд, ки он қотилонро дар асл касе ҷиддӣ кофтуков ҳам накардааст. Ана ҳамин тавр вазъият дар тамоми водӣ пуристироб буд. Бинобар ин Бурҳон Дониёров пагоҳ пинҳонӣ ба Сталинобод рафта, вазъиятро ба роҳбарони республика маълум карда, маслиҳат ба дастур гирифтанӣ буд. Шояд ки онҳо низ дар даст маълумотҳои дигар дошта бошанд. Агар гуфтаҳои Мирзохол ба ҳақиқат наздик бошад, ҳукумат барои мустаҳкам кардани сарҳад чораҳо бояд бинад. дар асоси маълумоти диловар лозим меояд, ки дар бораи чӣ хел ба Тоҷикистон омада мондани Урунов справкаҳо пурсанд. маслиҳатчиҳои онҳоро низ аз Сталинободу Тошканд муайян карданд дар кор. Зарур аст, ки ҷаноби Урунов ҳарчи зудтар фош карда шавад. Лекин ҳоло Урунов чӣ мақсад дорад? барои чӣ вай Дониёровро ногаҳон ба зиёфат даъват кард? тарсонданӣ ё харида гирифтанӣ аст? ё ин ки сигнал барои сар кардани ҳуҷум мешавад? тахтапушти Дониёров ваҷароз зада рафт. Нахуд мо дар ғафлат монда дер карда бошем. душман аз мо пешдастӣ карданист. аз фикри бисёр ва ҳаяҷони зур сари Дониёровро дард гирифт. пои захмдораш, ки ҳар гоҳ асабӣ шавад мелангид, ҳоло тамоман карахту беҷон буд. ӯ ба паси мизи кориаш гузашта ба курсӣ нишасту ба рӯи миз хам шуда, фурсате ду чакаи сарашро ба ду кафаш фушурда истод, то ки фишори хун сустар шуда дарди сараш монад. ба хона рафтан намехост. Игор Степановичро мунтазир буд. Фадеев гуфта буд, ки баъди кор ба райком меояд. котиба Шуроапа ба кабинет даромада буд, ки Дониёров зуд сарашро бардошта ба қафои курсӣ такя карда нишаст, то ки котиба аз вазъияти вай пай набарад. аммо Шуроапа зани бисёр ҳассосе буд. саратон дард мекунад? пурсид вай. камакак зуракӣ табассум намуд Дониёров. монда шудаед, ман ҳозир чойи талхакак дам карда медиҳам, гуфт Шуроапа ва коғазеро ба Дониёров дароз кард. телефонограмма аз қабулгоҳи Рафиқ Музаффаров, пагоҳ ба Душанбе равед будааст. раҳмат, гуфт Дониёров сар ҷунбонда ва ба телефонограмма чашм давонд. котиба чойники холиро аз рӯи миз гирифта баромаду дари кабинетро оҳиста пӯшонид. хайр, ин ҳам бад не, фикр мекард Дониёров. аз ду сар пагоҳ худам мерафтам. котиби комитети марказӣ Музаффаров собиқ комиссари сиёсии қисми савораи онҳо дар гарнизони Душанбе буд. дар зимистони қаҳратун
рӯзе ки аскарони сурх талафи калон дода муҳосираи босмачиёнро аз як тараф рахна сохта ҷангкунон ба сӯи кӯҳистони Бойсун қафо менишастанд, Музаффаров тир хӯрда аз болои асп парида афтод. Он гоҳ Дониёров ҳам, ки аспаш мурда пиёда шуда буд, комиссарро пуштора карда аз майдони ҷанг баровард ва дар роҳ ба як аробаи тасодуфан ғанимат афтода савор карда фиристода буд. баъд онҳо дигар чандин сол бо ҳам вона хӯрданд ва Дониёров ҳатто ӯро фаромӯш карда буд. аммо як пагоҳӣ дар вахшстрой сардори участка Бурҳон Дониёровро ба котиби нави комитети марказӣ шинос кардан мехост, ки вай бо ҳаяҷон оғош кушода Дониёровро ба бағал кашид ва ӯро сахт ғусса намуд. Музаффаров наҷотдиҳандаи худ Дониёровро чун бародар дӯст медошт. Зиёда аз ин, вай худро дар назди Дониёров як умр қарздор медонист. лекин бо вуҷуди ин, ҳамчун котиби комитети марказӣ нисбат ба котиби райком сахтгиру серталаб буд. барои ҳамин Дониёров ҳоло мулоқоти дар пешистодаи худро бо Музаффаров тасаввур карда гумон дошт, ки котиби комитети марказӣ ӯро барои бисёр шудани кӯчокӯчи муҳоҷирон аз колхозҳо сахт мегирад. мумкин аст хеле гап шунавад, аммо қатъи назар аз ин, ки Музаффаров ӯро ҷанг мекунад, фикр мекард Дониёров ин мулоқот ба вай зарур аст. шӯроапа дари кабинетро кушода чой гирифта дар омаду хаёлоти Дониёровро дарҳаму барҳам кард. як зан шуморо сурох карда омадааст, гуфт вай. ӯ аз куҷо будааст, нафаҳмидед? Пурсид Дониёров. аз ҳамин ҷо, аз Қурғон, зани сардори милитсия, гуфт котиба хунсардона. ман гапамро фақат ба худи райком мегӯям, гуфт. Дониёров лаҳзае ба андеша рафта аз дил гузаронид, ки дар ин бевақтӣ зани сардори милитсия бо чӣ гап омаданаш мумкин? хайр, гӯед дарояд, фармуд ӯ. зан сару рӯяшро бо рӯймол маҳкам пӯшонда дар омаду ба як кунҷи диван нишаст. гап занед хоҳар, гуфт ба вай котиби райком. чӣ воқеа рӯй дод? зан рӯяшро нимкушода аз зери чашм як ба Дониёров нигоҳ карду гирьяолуд ба арз даромад. шавҳарам ҳар рӯз маро дошта мезанад. ҳама ҷои баданамро зада кабуду сиёҳ кардааст. зан остини васеву дарозашро аз оринҷ боло кашида, ҷойҳои захмдори дасташро нишон дод. худаш ҳар шаб ба хона наомада пеши занҳои дигар меравад. ҳамсояҳо гуфтаанд, ки ба райком хабар диҳӣ, танобашро мекашад. барои ҳамин ба пеши шумо омадам. ҳамин рӯз ҳам зад? пурсид Дониёров. ҳар рӯз мезанад, зоракунон, гуфт зан. ҳамин рӯз ҳам вақти пешин зада лагаткӯб карда рафта буд. хобида фикр кардаму баъд хеста ба ин тараф омадам. ҳозир шавҳаратон дар хона? Не, дар идора будагист. котиби райком фурсате хомӯш фикр карда монду пас ба зан гуфт. майлаш хоҳар, шумо ба хонаатон равед. мо шавҳаратонро ҷеғ зада суҳбат мекунем. зан фармонфарбардона хуб гуфта бархост. Дониёров котибаро ҷеғ зада фармуд, ки сардори милитсия Ғаффоровро ба райком даъват кунанд. зан аз кабинет баромада буд, ки Игор Степанович даромад. ин вақтҳо занҳои ёш баъди кор ба райком меомадагӣ шуданд, шӯхиомез гуфт ӯ. азизам, Игор Степанович, барои шӯхӣ ҳам вақт лозим, гуфт бо таассуф Дониёров ва ба 2 пиёла чой рехта, якеро ба Фадеев дароз кард. дил зинда бошад, ҳамеша барои шӯхӣ вақт ёфт мешавад, гуфт директори МТС хандида ва пиёларо аз дасти Дониёров гирифт. хуб, кани шунавем, имрӯз чӣ гапҳо шуд? пурсид котиби райком. гапи нав нест, кӯтоҳ ҷавоб дод Фадеев.
ҳамааш кӯҳна. Ман пагоҳ ба Сталинобод меравам. Барои ҳамин ба назди шумо барои хайрухуш даромадам. Пагоҳ худи ман ҳам ба Сталинобод меравам, гуфт Дониёров ва чойҳои талхи пиёларо гарм нӯшидан гирифт. сари ӯ ҳанӯз ҳам ғоввоз зада дард мекард. ин тавр бошад, бисёр хуб, хурсанд шуд Игор Степанович. саҳарӣ ҳамроҳ меравем. ҳеҷ хубӣ надорад. як нафаси дарозе кашид котиби райком. беҳтар буд ки яктои мо ин ҷо монда аз корҳои МТСу колхозҳо бохабар мешудем. мебахшед Бурҳон Дониёрович, гуфт Фадеев ҷиддӣ шуда. ман мондан наметавонам. бояд пагоҳ равам. дар Сталинобод корҳои зарур дорам. Дониёров ба Фадеев нигоҳи санҷишкорона духта хандиду ба туту гузашт. гапи навро шунидан мехоҳӣ? албатта. Фадеев курсии худро ба мизи дӯсташ наздиктар кашида чойникро ба пеши худ гирифт. мебахшӣ, ман бисёр ташна ҳастам, лекин аз пагоҳӣ боз чизе нахӯрдаам. маро Урунов ба зиёфат даъват кард, гуфт Дониёров. наход, ба чӣ муносибат? бо ҳайрат пурсид Фадеев. ман ҳам ҳайрон, мақсади ӯро нафаҳмидам, аммо ҳанӯз ҷавоби рад ҳам надодам. фикр карда дидан дар кор. аҷиб, гуфт Фадеев гардани ғафси дар офтоб сӯхтаи худро хорида. балки оштӣ кардан мехостагист. шояд, гуфт Дониёров, боз аз ҷо бархосту рӯрӯи кабинет ба қадамзанӣ даромад. вай ба ман баъзе гапҳои гилаомез ҳам гуфт. мо фақат кор гуфта одамгариро фаромӯш кардаем. ба хонаи якдигар рафтуомаду иззату эҳтироми якдигар нест ва ғайраҳо. лекин азизам Игор Степанович, тахмини ту ҳам нодуруст. оштӣ кардан чӣ маъно дорад? охир ману Урунов зоҳиран ҷангӣ нестем. мо ҳар рӯз дасти якдигарро фушурда салому ҳолпурсӣ мепурсем. Урунов одами сода не. вай хуб медонад ки болшевикон ҳеҷ гоҳ бо вай созиш кардан наметавонанд ва ин масъаларо як зиёфат ҳал намекунад. пас сӯйқасд карданист? ба даҳшат пурсид Игор Степанович ва беихтиёр аз ҷо бархост. гумон намекунам. осуда бош дӯстам. Дониёров бо ду даст аз ду оринҷи Фадеев дошта барои таскини дӯсташ зӯракӣ хандид. бишин, ба ман ҳам чой рез. Игор Степанович оҳиста ба ҷои худ нишасту пиёлаи дӯсташро гирифта аз чойник чой рехт. лекин дастонаш ҳанӯз меларзиданд ва гоҳ-гоҳ чакраҳои чой ба пиёла нею ба рӯи миз мерехт. Дониёров дар рӯбарӯи Фадеев нишасту писарчаат чӣ хел гуфта пурсид. гул баровардааст гуфта будӣ? ҳо, лабҳои ғафси Фадеев ба табассум моил шуданд. ӯ баъд аз ҳаяҷони фавқулода акнун худро ба даст гирифта буд. имрӯз беҳтар, табаш нест. занам бо маргансовка обозӣ дондааст. нағз, гуфт Дониёров ба чашмони кап-капуди дӯсташ назар дохта. хонаи худат чӣ хел? пурсид Фадеев. ҳама сиҳату саломатанд? ҳамаашон нағз, хаёлолуд ҷавоб дод Дониёров. ба қарибӣ таътили тобистона сар мешавад. занамро бо бачаҳо ба назди падару модараш ба Исфара мефиристонам. тобистон он ҷо беҳтар. зани ман ҳам тобистон ба Подмоскове рафтанӣ, гуфт Фадеев. медонӣ, тобистон бешазорони рӯз чӣ хел зебо мешавад. ман таърифи бешазорони рӯзро аз ту бисёр шунидаам, гуфт Дониёров ва як лаҳза ба ҳиссиёти ширин дода шуд. тасаввур мекунам ки фасли баҳор берёзаи сафедбадан гул кунад, чӣ хел зебову хушбӯ мешавад. боз медонам ки пӯсти саснаҳои балобаланд мисли бадани офтобхӯрдаи зани тоҷик дилкаш мешавад. ва боз медонам ки дар беша занбурӯғ бисёр мешавад. занбурӯғҳо зиёда аз 20 ном доранд ва ту
аз ҳама сироешкаро дӯст медорӣ. Донёров ба шавқ омада ба навозиш аз китфи дӯсташ як такон дода бархост. котиба дари кабинетро кушода хабар дод, ки сардори милитсия дар қабулгоҳ мунтазир аст. марҳамат дарояд, гуфт Донёров ва ба ҷои худ гузашта нишаст. сардори шӯъбаи милитсияи райони Абдуфаттоҳ Ғафоров марди барбастқомати китвасеҳ ва шофмӯйлабе буд ва ӯ дар рӯ ба рӯи Фатеев мағрур нишасту аз дил гузаронд, ки боз ҳамон гапи ду тракторчии кушташуда будагистия. бинобар ин ба райком шикоят кардани занашро шунида дар ҳайрат монд ва бовариаш намеомад. вай ин хел одат надошт, гӯ ягон кас иғво кардагист, гуфт. Донёров заҳрхандае кард. яъне шумо гуфтанӣ ҳастед, ки ҳеҷ гоҳ занатонро назадаед, бо занҳои дигар алоқа надоред ва занатон ҳам ба шикоят наомадааст. ҳамин тавр? Абдуфаттоҳ Ғафоров ночор сарашро поён афканда хомӯш менишасту дар дилаш аҳмақ ба ҷанҷоли зану шӯи қатъӣ шуда чӣ кор мекунӣ гуфта ҳақорат мекард. Донёров низ хомӯш чой менӯшид. модом ки ҳамин тавр аст, масъаларо дуруст санҷида ва муҳокимаи бюрои райком мондан лозим, таклиф намуд Игор Степанович. бо қираи чашм ба чеҳраи сардори милитсия назар дохт. Ғафоров гӯё алав гирифта таркид. ман медонам, ки шумо кайҳо боз барои аз кор гирифтани ман баҳона кофта гаштаед. лекин донед, ки бо дасти зан қасос гирифтан кори мардон нест. Бурҳон Донёров каме ором истода чизҳоеро андеша карду пас танбеҳомез гуфт. рафиқ Ғафоров, тафсида гап задан ба шумо намезебад. мо ба шумо вазифаи масъулиятнокро бовар карда супоридаем ва шумо ҳамчун аъзои партия барои рафторҳои ношоистаи худ дар назди райком бояд ҷавоб диҳед. Ғафоров боз хомӯш монда фикр мекард, ки туф карда баромада равад чӣ мешавад. оё Урунов ӯро то охир дастгирӣ мекунад ё ин ки баъд гурехтан лозим меояд? ба куҷо? ба он тарафи сарҳад? ӯ ба он тарафи сарҳад гузаштан намехост, чунки ҳоло бефоида будани ин корро мефаҳмид. аммо вай дар ин тарафи сарҳад низ осоишта зиндагонӣ карда наметавонист. дар миёни ду оташ месӯхт. бо гапи Урунов кор кунад, райком аз пайи ӯ меафтад. бо гапи Донёров дарояд, аз Урунов амон нест. аз ҳамин сабаб ӯ то имрӯз гоҳ Урунов ва гоҳ Донёровро, албатта бештар Донёровро фиреб дода мегашт. вале имрӯз мебинад, ки Донёров ӯро маҳкам ба даст мегирад ва чандон ҳам шӯхӣ карданӣ нест. ӯ ба ягон қарор омада натавониста майна об мекард, ки Фадеев таклифи худро аз нав исрор карда гуфт. рафиқ Донёров, дар хотир дошта бошед, ки ман ҳам ба райком аз болои сардори милитсия шикоят карда будам. инҳо то ҳоло қотилоне, ки тракторчиҳои моро сар бурида рафтаанд, дастгир накарданд. Абдуфаттоҳ Ғафоров, ки саргарми хаёлоти худ буд, гӯё ӯро дар болои ҷиноят қапида бошанд, як қад парида ҳушёр шуду забон газида монд. онҳо дар асл 3 нафар қотилро дастгир карда буданд. баъд бо фармони Урунов шабакӣ гурезониданд. лекин вай инро чӣ хел мегӯяд? Фадееву Донёров бӯи ин гапро фаҳманд, худо мезанад. кофтукови қотилонро бас кардед? пурсид Донёров. кофтуковро бас накардаем, лекин онҳо ҳеҷ ба даст намеафтанд. котиби райком аз чашм пинҳон кардани Ғафоров пай бурд, ки дурӯғ мегӯяд. ғашаш омада, ин тавр бошад, каме ба сукут рафт Донёров ва ҷиддӣ талаб намуд. шумо ба унвони бюрои райком
хусусӣ шикояти занатон ва кофтукови қотилонаи ду тракторчие, ки дар колхози пахтакор кушта шудаанд, баёнот менависед. Аз кор мегиред? Пурсид Ғафоров. Баъд маълум мешавад, ҷавоби сар дод котиби райком. Ғафоров чунин ҳис кард, ки пойҳояш беқувват шуданд ва ӯ шитоб накарда бархост. Баёнотро пагоҳ ба котиба оварда супорид. Огоҳ кард Дониёров. Ғафоров хомӯш аз кабинет баромада, оҳиста дарро пӯшонид. шумо бо инҳо аз ҳад зиёд эҳтиёткорона муносибат накунед, гуфт Фадеев аз қафои Ғафоров ишорат карда. вазъият ҳаминро талаб мекунад, азизам, мулоим ҷавоб дод котиби райком. вазифаи мо ҳоло аз ҳамин иборат, ки онҳоро дар назди халқ фош кунем. ана баъд кор осон мешавад. ба Урунов чӣ ҷавоб медиҳӣ? Боз ба туту гузашт Фадеев. гап дар ин ҷост, ки вай ба Сталинобод рафтани маро набояд донад, гуфт Дониёров. барои ҳамин ман пагоҳӣ аз хона телефон карда узр мехоҳам, ки бетоб шудаам ва бояд аз бистар нахезам. Шуроапа ҳам ба ҳама маро бетоб мегӯяд. ту бо мошини худат ба таги дари ман меоӣ ва мо пинҳонӣ ба роҳ мебароем. конспиратори зур шудаи дӯстам, хандид Фадеев. Дониёров пуф карда лампаро кушт. онҳо пасу пеш аз кабинет баромаданд.